ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. топови ҷангвари бебохти вазни ним сабуки UFC Мавсар Евлоев омодааст ки барои муҳориба зидди Илия Топурия ба вазни сабук барояд. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ма барои ба вазни 70 кг баромадан омодаем. дар аввал ба ман камарбанди вазни ним сабук дар кор аст, аммо баъд ма ба сари ӯ мерам, чӣ гуна ки ма гуфта будум. ба ман камарбанди вазни сабук дар кор нест, ма ба он ҷо танҳо барои ҷазо додани Топурия мерам. ӯ дар вазни ним сабук қариб ҳамаи ҷангварони сахтро ба ғайр аз ман шикаст дод. ӯ аз дигарон бақувваттар аст, аммо на аз ман. ма ба одамон нишон додан мехоҳам ки беҳтарин ҷангвари вазни ним сабук кист, ҳатто агар ки мо бо ӯ дар вазни сабук ҷангем, гуфтааст Евлоев. ва дӯстон, бояд гуфт ки чанд сол шуд ки байни Мавсар ва Топурия муноқиша аст ва UFC ҳатто муҳорибаи онҳоро рӯзи 23 январи соли 2022 таъин карда буданд. лекин ҳамон вақт Мавсар ба бемории корона гирифтор шуд ва муҳорибаи онҳо барҳам хӯрд. акнун чӣ гуна ки мебинем, Евлоев аз пушти Топурия рафта истодааст ва омодааст ки ҳатто дар вазни сабук бо ӯ муҳориба гузаронад. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. довталаб барои камарбанди вазни ним вазнин Магомед Анкалаев гуфт ки Перейра қасдан дар моҳи Рамазон бо ӯ ҷангидан хост. рамазон барои мусалмонҳо моҳи муқаддас аст. дар моҳи рамазон худованд бандаҳои худро мебахшад. дар ин моҳ мо мусалмонҳо вазифа дорем ки рӯза гирем ва Алекс ин чизро медонад. ӯ фикр мекунад ки ҳамин гуна шанси маро шикаст доданро дорад, аммо ман фикр мекунам ки мо баръакс буданашро исбот мекунем. ин санҷиш маро бақувваттар мекунад, гуфтааст Анкалаев. ана Перейра бошад ният дорад ки дар муҳориба зидди Магомед греплинги худро нишон диҳад. ма ин муҳорибаро сахт интизорум. ин таҷрибаи хеле хуб мешавад. Магомед савол дод ки оё ман тамоми 25 дақиқа гӯштин гирифта метавонам ё не? лекин ман ба ӯ ҳамин гуна ҷавоб медиҳам. оё ӯ тамоми 25 дақиқа дар стойка ҷангида метавонад ё не? агар ки ӯ бо ман тамоми ин вақт гӯштин гирифта натавонад, пас маҷбур мешавад ки дар стойка ҷангад ва ҳамаи мо медонем ки ҳамон вақт чӣ гап мешавад. ма аллакай 4 сол шуд ки дар Амрико зиндагӣ карда бо Гловер Тейшера тамрини греплинг мекунам. фикр мекунам ки дар муҳориба бо Анкалаев ма ҳамаи корҳои метонистагиамро дар греплинг нишон медиҳам, гуфтааст Перейра. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, муҳорибаи Перейра зидди Анкалаев аллакай шаби 8 ба 9 март дар турнири UFC 313 баргузор мегардад. аммо пеш аз ин мо шуморо пресс-конференсия аст ва мо албатта ки пресс-конференсияи онҳоро тарҷума карда дар ҳамин канал пешкаши шумо мекунем. барои ҳамин дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки аз ҳама хабарҳои ҷаҳони ММА якум шуда бохабар бошед. варзигари тоҷик ҷангвари вазни ним сабуки UFC Муҳаммад Наимов соҳиби камарбанди қаҳваранг оид ба ҷиу-ҷитсу шуд. ба Наимов ин камарбандро дукарата чемпиони ҷаҳон оид ба ҷиу-ҷитсу ва президенти Федератсияи греплинги Тоҷикистон Боймуродов Комил ҳадя кард. имрӯз шогирдони ман соҳиби камарбанди қаҳваранг оид ба ҷиу-ҷитсу шуданд. ин на танҳо мукофот аст, ин исботи меҳнатҳои онҳо, интизом ва шавқи онҳо ба ин намуди санъат аст. ман дидам ки чӣ гуна шумо мушкилиҳоро гузаштед, чӣ гуна шумо таслим нашудед вақте ки мушкил буд ва чӣ гуна ҳар рӯз беҳтар мешудед. ин танҳо як марҳилаи дигар аст. дар пеш корҳои зиёд аст, аммо акнун шумо ба қулла як қадам наздик шудед. инкишоф ёфтанро идома деҳ, пирӯз шуданро идома деҳ. ин танҳо оғоз аст, навиштааст Боймурод. ва дӯстон, акнун чӣ гуна ки мебинем, Муҳаммад Наимов греплинги худро низ хуб карда истодааст ва ӯ рӯз аз рӯз ҷангвари ҳаматарафа сахт шуда истодааст. мо бошад ӯро бо ин дастовардаш табрик мегӯем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.